Ассалому алейкум, родное, ма ҷавлон ва Самар Амада салом. Видеои имрӯза гап мера дар бораи военный билет, табрикнен ва права. Хоб, хеле ки ёд дошта бошен, видеои повестка ай аввал то охир шамо сабт карда будем, нишон дода будем ва дар комментария бисёритон нависта будем ки акам военный билета гирифтӣ, баъд видео кун. Хоб ина пешаи майски празднико ма ҳамаи ҳуҷҷатома ҷамъ кардам ва рафтам споридам. Гуфтам кай тайёр меша? Гуфтам баъди майски празднико занг мезанӣ, тайёр шида боша мебиёӣ мегирӣ. Именно баъди майски празднико чӣ хеле ки медоне 9-10 выходной буд, 11-12 шанбе якшанбе буд, 13 рӯзи душанбе буд. Ман 13 занг задам, гуфтак тайёрай, 14 ман рафтам гирифтам. 14 ман рафтам гирифтам. Хуб, иҷода имзо мондагием ва категория Б с незначительными ограничениями. Барои чӣ категорияи Б с незначительными ограничениями? Барое ки ман крестообразовый связкам ва менискам поврежденный, ҳатто медкомиссиядам хирург вақте дид гуфт плоскостопия дорӣ ва ҳамин зонуам ба назар гирифтан. Лек акы бачаҳо мегӯянд ки агар худо нишонати ягон серьёзный бад боша, ин чизҳоро нигоҳ намекунанд. Мо акы дар ҳар як намозҳои хондагӣ дуо мекунем ки худованд як тинҷиамонӣ шава, усиш таваккалш ба Аллоҳ. Военный билета бачаҳо гирифтам, категорияи Б задагиян с незначительными ограничениями. Усиш баъд барои вақте ҳами имзо монданда обязанности ҳастай. Гуфтанд агар фарзанддор шидӣ, ягон ҷо кӯчидӣ, пропискат иваз шуд, илтимос мода занг зан ҳатман. Ба ман як саволи дига додам, гуфтам мисол ман агар срочно вот ватан рафтанӣ бошам, душанбе метавонам рафта? Гуфт гражданин Россияи? Гуфтам военный билет ама даҳам чун гражданин РФ доден, ома гражданин РФ мо хаябистум сол. Гуфт ҳичи нагуфта, бе ягон чиз ба ҳазур любой ҷо рафта метавонӣ. Ай даҳани ҳаму инспектори ки ҳаму сотрудники военкомате ки ман дар военный билета дод, ай даҳани ҳаму шинидам. Гуфтам значит именно огоҳ кардан дар кор нест ки ман бояд ягон ҷо бирам. Гуфт гражданини Россия бошӣ любой ҷо рав, леки кӯчида рафтанӣ бошӣ, хай бугӯ ки мо кӯчида рафтестем. Леки ман гуфтам срочно ягон чи боша, ман мисол рафтаниам, ман вақти ӯ срочнигида ман намедонам вақте ёфтам метавонам ё не, шумо да занг заданда, барои ҳамин ман пешакӣ гуфтестам. Хуб, насчёти военный билет ман гапма буд кардам. Насчёти права. Праваи иностраннимона рости гап ламинатсия буд, правои образеци кӯҳна 2008 сол мо гирифта будем. Гуфта буданд ки ӯ правара алиш намекунанд, ӯ правада имтиҳон бояд спорӣ. Лек бисёри бачаҳо ами 1 апрел сар карда 2-3 аллакай ба ҳамхали правоям рафтан отметка кати мақсад правошона алиш кардан. Бо ҳаст одамое ки галасовой сообщениёшона гӯш кардагем, бе отметка ҳам ҳатто алиш кардагиан. Хай буҷилшон асп шидай барои авай бе отметка ӯра правашона алиш кардиан. Хуб, ана ки насчёти иваз кардани праваи ман камтар шубҳада будем, рафтем гаи, нишон додем. Ҳами сразу моро ай отметка пурсидан. Отметка дорӣ ё ки не? Гуфтам процесси кори моли рафтестай, ман военный билет ман нагирифтам. Анамо вақте гирифтӣ гуфт отметката мезанӣ мебиёӣ. Хуб, вақти военный билета гирифтем, отметкара задем, сразу госуслуги дромадему запис кардем. Госпошлинара через Сбер оплатит кардем ва интизор шидем. 18:00 23 май ман рафтам гаи, ним соат пешакӣ рафтам, терминал да пин-код мебиёяд да госуслугитон, ҳамун терминал да вадид мекунӣ ва талон мебурад па талону. 20 кам 6 мара файрод кардан, аз сабабе ки кабинет холӣ буд, ҳеч ка набуд. Дромадем, салом алейк, ҳуҷҷатома ҳамаша пешниҳод кардам, бе ягон лишни савол ҳама ҳуҷҷатома тафтиш кардан.
ана сурат гирифтем ва ҷошда правамона печат кардан додан ва раҳмат гуфтему буромадем омадем. хоб ана ки дальшиш таваккалш ба Аллоҳ, чизе меша намеша, мо танҳо ба Аллоҳ такя мекунем. Шумо ҳам дар ҳақмон дуо кунем, мо ҳам иншоаллоҳ дар ҳаққи шумо дуо мекунем ки ҳамин мардуми мусалмон, мардуми тоҷик дар киҷое боша набоша, ҳама вақт сарбаланд боша. Видеои имрӯзаро ма дуру дароз намекунам, ҷамъбаст мекунем. дар комментария боз нависен чӣ намуд видео сабт карда дар канал гузорем. Шанбе якшанбе мо выходноем, вақти ёфта барои шумо ягон чи сабт мекунем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен то видеои ояндаро.